такя дар шонаи касе ки дӯсташ медорем роҳатай, не ки бо такя дар худат роҳаттару беминнатай. мега дар дунё ҳама чиро ҷустуҷӯ кунӣ меёвӣ, не ки ман мегум ду чиза ҳеҷ вақт наков. хичон ба вақти соаташ мекованд меёванад, якеш ишқ ва дигареш марг. аҷиб нест вафодориро ҳама ташбеҳ дод дар сагҳо, не ки на ҳар саги гишнаи кӯчара барои вафодориш ном бите, чун барои баъзеҳош қувват намераса то зарарша бирасонад. тамоми умр дод аз имтиҳонҳои зиндагӣ кардем. охи мега беҳтарин нақш сазовори беҳтарин ҳунармандоай. пас шикоят накун ки зиндагиит мушкилай. дили зиндагӣ ҳеҷ вақт ба мавт намесӯза, на барош гирья кӣ ва назорӣ. аҷиби зиндагӣ дарьяе ки бе ҳечӣ омадем, барои ҳама чӣ ҷангидем, бе ҳечӣ меравем, не ки барои ҳама чӣ ҷавоб мегем. ҳар зарбае ки хӯрдем ай наздикомон буд. барои амӣ ҳамара бовар накун, чун хеле аз беморон бо боварӣ дар зери дасти табиб мурданд. мо ай одамои шикаст хӯрдем ки мегуфтанд дар сахтӣ задӣ мода такя кун, не ки на дар сахтӣ дар бар мондидемшон, на дар хирсандӣ. аммо ҷое ки бояд нон мехӯрдем пешаи мо ҳозир шиданд. одамо зери 100 ниқоб мегарданд. дил беустуғонай, не ки тезтару сахттар аз ҳар чизе мешкана. хелеҳо бӯи хока дӯст медоранд, чун дар зери и хок хеле аз наздикошона хобондагиянд. як рӯз не як рӯз